Салом алейкум бародаро, видео илзама шуд эстар мешавад. Озяма шумо мефаҳмонем ки эстар чияй, ино мошенникам, мошенник нестан, мумкин ҳаст дар инҷа кор кардан ё ки не. Аз сабабе ки бисёриҳо нависtan, слишком бисёр одамо нависtan дар комментариё, дар WhatsApp ки мо ки ҳамин чиза дар Instagram нависtan ки чия эстар бифаҳмонем. Озяма шумо мефаҳмонем, мақсад полный плюс минусро шумо мефаҳмонем. Биёен аввал ай чӣ сар мекунем бародаро. Пешавӣ ки мо нашод эстар гап мезанем, пешавӣ ки нашоти минус плюсош гап мезанем, тарзи мошенник будан набуданаш, аввал мо бояд як чиза бидонем ки мо дар главняи ҳама чияй, ҳамин кор ҳалола ё ки ҳаром. Бародаро, аз ҷиҳати ислом и корҳо эстар, NFT, декадему дигар ино ҳамаш мумкин нестан кор кардан дар ё. Ба чӣ сабаб? Ҳозир биён як видеоя тамошо мекунем видеора, баъдан баъди видео худтон хулосотуна бибарорен. ин бозиҳои интернетӣ Азратҷон хеле авҷ рафтеста. Як бозиш декадемия мегуфтиян. Маълумот дорин Азрат, надорин? Чӣ? ҳамун $100 мегузорӣ ва бозӣ мекунӣ? Бале. Инам бозиҳои пирамидаи аҳромия. Инҳоро ҳукмҳошонро мо дар 15 сол пеш дар масҷид баён карда будем. Ҳатто барои тақвияти суханҳомон фатвои уламои зоҳидонам бачаҳо ҳам вақт мехондан, таҳсил мекарданд, оварда буданд. Дар хонаамон фатво ҳаст. кисе дилехти ин ақди ботил аст, ин муомилаи шаръӣ саҳеҳ ҳалол нест. вале дар ин ҳам як навъи қимор аст, ҳам сафқатайни фи сафқатин аст, ду ақл дар як ақл гӯё ки мешавад. се дилехти ҳатто ҳамҷон фатвоҳоро дар хона ҳастанд. به هر حال این جایز نیست. این ما بچه‌ها چند کسی که آمدن همشون منطقه که این معامله رو نتونید تماشا. وقتی که همون باید $100 میسپاری، باید تو با آدم با خود بیاری شرط میگذارن، شرط گذاری ها خود شرط باطل است. در بای در عقد بای خیلی شرط گذاری ها صحیح نیست بشن. بله. بنابر خاطر همین آدم عاقل از اون خودش میفهمه. این پیرامید شکل‌های مختلف داره. هر روز مدرنیزاسیون شده. و هر شکل و هر چیز که برالیزه آدم ها فرم میکنن. این وقتش مغرب بود در تاجیکستان ما شکلی سادهش بود. بله. بعدتر همه تمام با من این نغمه شده است. بله. اما ماهیتش یکه، همش یا ماهیت یا حقیقت یا ماهیت داره. بله. چخالی که برادرها ویدیو را دیدین در اینجا میگه که همه چیزا ممکن نیست. نشو دکادمو گفتگی همه چیزا ممکن دکادمو پروستا با دیگه ترس. همه اینا مدوش هستن همی обязательно نیست برادرها ده همه شما همه چیزا را با مانند همی یگون چیز دیگه یافتین در واتساپ که ما پارتوین یا که در اینستاگرام که همی درست است و که نیست ماشینیک است یا نیستن اینا همش ماشینیکن یگون جدا برادرها پولی به دردی میان مقصد به یگون هیلا و نیرنگ نمیشود یا که ماشینیکن که مثلا درست نیستن کارکنشون یا که امروز شما را فریب میکنن в конечном итоге خیلی چیزا بسیارن خیلی چیزا بسیار بدن هستن باهوزی شیدستان هر پروستان نمودشون دیگه میکنن تمام این نگاه کنن که این استار با همه دا سخمه بود بگیم پاپولار نشه همه سخمه ماشینیکی بچه ولی میدونم آدمایی که استار را کار کردستان مینویسن که خاله و خاله نه که برادرها حقیقتش همیه که ما هم حقیقت همه گیم در این ویدیومون که حقیقتش همیه که اینا همش حرامن از جهت اسلام کار کردنشون دیمش که ماشینیکن یا روز پولی کلان جمع میکنن نست میشن недавно я тоҷикам хекад чанд каса ки дад кад $150,000 да одамое ки уже иштирок карда буданд медонанд дар бораи чӣ мерава гап. Бароям қабовар накунед бародаро. ё дар боварии шумо аввал мешинанд сум кор мекунед, сум кор намекунед, не кор мекунед, баъдан ҳам хеле ки нест мешаванд пули гарини калон қати ки ҳамат баъд қарз платӣ карда мешинед. Так нигоҳ кунед. ин бо ай декадемо ай NFT да бо бадиш да чи истара ки шумо иҷода агар ки одам файруд накунед маҳкамтон мекунанд. Ада декадемо шумо агар одама файруд накунед мақсад метавонед ки сум кор кунед ҳамиҷода метавонед не ки я секрет дора ила ҳеҷ када намеган мода не ки хай мо фаҳмидем ҳами секретча агар ки дар муддати 3 моҳ шумо ягон одам файруд накунед да иҷа шуморо виптона маҳкам мекардиянд. Не хеле минусо дора ила ҳеҷ кадам намеган ӯзда бисёри блогерҳои тоҷикҳо мебинем ҳамин чизора реклама мекунанд ва ё барои чӣ реклама мекунанд барои ки аз ҳисоби шумо суми калон ва ё кор мекунанд бародарон ам блогерҳое ки шумо да мегӯянд ки нами корро бикунед ва ё аз ҳисоби шумо пули калон кор мекунанд дар ягон таям блогерҳо дар шумо намегӯянд ки мақсади хеле мошенника не фақат ва ё
ки надароен регистрация кунед тарзи кор карданаш лекин в итоги шумо меем бо ки месӯза шумо барои қадаро ина бародарон ай таблицаша нигоҳ кунен ҳамаш нашоти чанд одам файрод мекунӣ випшта чӣ хелияй ман рости қатъи администраторош гап задам гуфтам шумо ки маро дабавид кунед дами мега ки то агар та дашоти $400 напарто ё ки $150 мо дабавид намекунем ё хеле схемашона так инаи нигоҳ кунем бародарон ай группашона группаи ами декадем уҷа ҳар я одама нишон дагия ки чӣ хелияй чӣ кор мекунад чӣ хисум кор мекунад на бо иша табрик мекунад бисёришон тоҷикон узбекон ҷа бо админшон тоҷико ҳастан аму главарошон суратҳо доранд дар Узбекистон рафтиян компанияшон да типа ба наздикӣ дар Тоҷикистон офис мекушоянд дар Россия Москва да офис доранд инам ино главарои мошенникоанд мақсад шояд ё хучо надонанд ма дар иззати нафс ягон чӣ намерасам накем мақсад ё ҳисоби шумо гарани суми калон кор мекунанд ина барнома инам хебдай мара сабаби дабави накан ки ман гуфтам ки мақсад ман кор намекунам сум намепартум ҳамин сабаб гуфтанд ки агар ки то сум напарту дашотуд мо барномада селкамона наметем регистратсия намекунем иҷа бо на хеле адекаде мода гуфтем ки хеле нест мақсад шумо метавонед бидурем бинен кор кунен ак мо намегем декаде мо хубай ҳамаш ами я чизе ҳамаш я схемаи мошенникияй барои қадар бародаро бидонед инам хали чизо миллион амудай ам хали чизо чанд амуди дигашай кои нефтиш ҳастай бо дигашай ҳамаам ё мошенникан ягон та ё шумо ҳам хеле фикр кунед ки ба фоидаи шумо ягон туш кор намекунад ё ба хучона мақсад ё ҳамия ки дороян ова лойк на моёша бигиранд ва нигоҳ кунен як чизи дига нишон метиҳам ҳамин рӯз дар WhatsApp тима бовар кунен я 10 кас я намуд сообщение роӣ кард нигоҳ кунен инами сообщение ина государственный субсидия на социальное обеспечение яй типа метавона ҳар я одам инами чиза агар дидаги бошен рекламара нигоҳ кунед дар мо чанд кас рӯӣ кардагия дар WhatsApp инами селко ҳамааму айна поён да чанд одам рӯӣ кард мо гуфтем ки бародаро ё дурӯған мошенникан кор накунен ина бо равон кардагия нигоҳ кунед инами селкара рӯӣ кардагиан ҳамин чизо ҳамаш мошенника ина мо даромадем дар селкаш нигоҳ кунед медроенам хеле чиз мебурад дар шумо ё бародаро ина ё ки шумо ҳисоби шайхои араб фондаи шумо гӯё сум кор мекунед бародаро дурӯған бо мегумтон и шайхои араб вапше хучонашот ҳеҷ чиз намедонанд ила ами просто ядам мошенника дагия медронед шумо амиёра пир мекунед заявка рӯй мекунед барои сум гирифтан баъдан мега ки суми комиссия рапарту сумтона возврат мекунем в итоги фрептон мекунанд ё ягон чи да шайхои араб дахл надоранд ино просто кадом мошенникиҳое ҳастанд ки ам хеле чизо мекунанд дар шуморам ба фикрам ки равон кардагиян оли бисёриё дар равон кардагиян бовар накунед ягон тушта ягон кас шумода просто так намеяй намега ки ман ин сума бигӣ ё ҳамаш дурӯған ва пир мекунед за бисёриётон медронед номерои телефони электронии поштаатонро менависед ва итоги даниёи шуморо мегиранд медронед сумотон ай картатон снимат мекунанд ё ки сумшон мепартоянд ам хеле кидат мекунанд ё ки я схемаи дига нигоҳ кунед дар телеграм я схемаи дигаи ҳоз нишон метиҳам дар шумо бисёри вақт сообщение меяд дар телеграмтон ва веграли инам қайнам хасум куҷода сумтона роӣ кунем бародаро ва ёрам дурӯған ози мо да сообщение омадаги буд на бо далит кардианам сообщениера наёфтемаш бовар накунед бародаро ягон кас дар шумо просто так сум роӣ намекунад бародаро барои қадар эҳтиёт кунед бисёриё ҳози мо агар нишон бутем одамое ки дар мо менависанд мақсад фиреб хӯрдагиян бовар кунед я видеои мумкин як соата шава садто одамо менависанд ки $15,000 фиребшон кардагианам хеле группое ки як чачи хеле гуфтем инаи зулфия буд зулфия ба фикрам ҳози агар ки биёмаш зулфия и бо ай ҳама мошенники калонаш ҳами зулфияй ай ҳама одамои бисёр ҳами зулфия фиреб кардастай бародаро бовар накунед хеле ҳар зулфия ва ҳар группода сум напартоен кор накунед ҳами чизоеро ки мебинед сум меган суми бедарди меён хеле чизо ягон ҳақиқат надорад бародаро агар ки шумо бигӯед хай кор мекунем мисол ай интернет пул кор мекунем бисёр раҳҳо шумо метавонед ягон чиза ёд бигиред ягон барномасозӣ кунед яке метавонед шумо сармоягузорӣ кунед инвестировать кунед криптовалюта дигар чизода кор кунед ё ростан яке инаи кои нефти стар декадемо ё вапше сармоягузорӣ нестан вапше ё криптовалюта нестан ё вапше схемаи мошенникиан бародаро барои қадар ҳаракат кунед ки накунед хали чизода кор
ёд бигирен чизе ки нафаҳмед аввал ёд бигирен баъд кор кунед дар ҳамуҷо ки фреб нахӯрен. ба фикрам ки видео ба ҳаматон фоидаовар буд. Видеоро бародаро дар ҳама равон кунед ки бибинанд одамои мисол шиносову ношиносотон бибинанд ки ҳамхари дар қапи мошенникон нағалтанд. барои ки мегӯм ки моро рӯзи неста як каси нанависа ки нага ки 1000 сум 2000 15,000 сум фреб мо накардем. ҳар рӯзам хали чизо шидеста барои хада видео равон кунед ки бибинанд ами схемаи мошенникӣ эҳтиёт бошанд. ва дар комментарий бародаро бинависед нашуд чӣ фикр доред шумо нашуд ҳамхали чизо нашуд ҳамхали пирамидо нашуд ҳамхали схемаи мошенникӣ. оли як хелот мегӯед як хелот мегӯед ки хеле дар декадемо кор мекунӣ суму декадеморо барои касое ки намедонанд барои санҷиш гузарондем сум барои кучия чӣ хел мешавад. оли бо вақте ки маҳкам мекунад бо нашуд декадеморо видео мекунем мо ози кор намекунем бигем дар ягон таёда мо дар шумо совет наметем ки кор кунед. ай сабаб мисол ами ҳаром буданаш хубш кор накунед хубтар ай. дар паноҳи худо бародаро нашуд чизе ки бо мехоҳем видео бибинем бинависед дар канал иншоалло видео мекунам ай пеш ҳамаша мефаҳмонем.